Лафантен як шеър дора, Абулқосими Лоҳутӣ ҳамуро ба форсӣ гардондааст, бисёр ба мавридай. Ман амира ҳафтаи гузашта дар масҷиди домло Аҳкомиддин хондум, чанд телефон шуд, ки домло, илтимос, амуро як бор дига такрор кун, бисёр ҳаётӣ аст. Мега: харе бо булбуле гуфте ҳавасбоз, маро имрӯз меҳмон кун ба овоз, магар бинам, ки устодӣ чун аст, ки ҳар чизе раҳини озмун аст. Як хар пеши булбул меояд, мега: ҷура булбул, иқа таърифу тавсифи тира мешнавем, ҳами қавоҳимает мекунанд тира, биё ман тирам я имтиҳон бигирам, ками ту чанқа илм дорӣ, дониш дорӣ. Оли мутаассифона ҳами хеле одамои чи ҳастам, бебок, фалони тира иқа таъриф мекунам, бе ман тира я имтиҳон бигирам. Охи ту ҷавонамард, ту ҳаму худат